салом я буря салом барои ҳаматон ассалому алайкум. Ман медонам ки настринёи шумо садфоизе барои настринётон намепурсем чӣ хеле безепайсоза. Ба ҳар ҳол фикр мекунем ки настринёи шумо бояд отличный бояд бошад. Барои ҳамон чӣ гуфтани дорам ман? омадам ҳамин рӯз фикр кардам чӣ дар бораи чӣ шумо обзор кунам да именно дар бораи кадом телефон. Дидам инҷода якчанд флагмански телефонҳои ҳар хела раисус омадагиян, вроди брендам, вроди таърифш кардесан ҳар рӯз блогерои хориҷа. Баъд фикр кардам ки чӣ ба манам ҳамон чизҳоро таъриф накунам. Не, ихе намешавад. Фикр кардам ки қатъи шумо бояд мо ҳақиқата гап бизанем, чизе ки айростира, чизе ки дурӯғай дар кор неста. Пеш ҳамин канали марам гӯй карданаш ма гуфта будам ки мо як канале создават мекунем ки канал чиста на основаи доверияи мардум бошад. Чизи дурӯғанчики, там фалш, фреб, мреб, ин чизо вообще дар канали мо вуҷуд надорад. Так, let's go. Дар бораи чӣ гап мезанем? Пеш аз ҳама дар бораи Galaxy Note Короче, бисёр оддия. Portable wireless speaker нарисондагия. Короче, USB флеш карта, радио там, устройство там, звонок даже метони занг зада, алло, таки ами громкоговоритель боши. Намедони киде дар кора. Ҳозир чиста гӯш мекунам. Мебинам ки дугунш чӣ гапа. Дугунш чӣ набуда, инам хеле зарид омакар. Ира яъни ман партоям ихча мебинем да. Пакетчам бо более-менее сол аккурат мекардам, нақ мешуд. Анаҳа, и саракша мегирем мефрем. О, анаҳа. Так, ира мегирем гирён мекунем. Значи иҷада чӣ дорад? Кнопка дора барои play и stop кардан, гузарондани трекҳо. Баъд не функцияша Bluetooth, радио там и плюс Bluetooth қати кол, звонок метони подключат кунӣ. ин е кнопка барои радиуси баланд ва паст кардани овоз. Инаҷаш боша барои вставкаи телефоно. На хайли дига брендо ҳам хел телефона мемонӣ ба фикри ман уже хелиш пайваст меша. Ирам ничоа. Просто ай ҳама чиз муҳима меяд ки шумо рафта чен 800 чанд 900 чанд сомона чиз харидана, не хели спикера мегиред, сивориш нархиш 149 сомона. 149 сомона чиза мегире. Ина то ягон ҷо бренд мол пол меравӣ, ҳамира 1800 мефурӯшам шуморо. Но айсае ки ма качестваша дестам нағзай плюс нархшам нағзай, барои ман ира шумода ҳатман советовать кардестам. Так гирёнш мекунем. Барои гирён кардан дар инҷода кнопкача дора on. Bluetooth mode. Инҷода апай қимри баланд гав мезанам, Bluetooth мега чӣ мега. Короче, мо медонем бистринка. Бо ма ҳам телефони нисф шикастагӣ ман нишон метавонам шуморо Bluetooth медроем. Так, инҷода мебинем ки кофтаиста носиста другие устройства. Хулосага бози телефони мо кофтаиста надида кеме бромадаге. Бистринка да кеме подключат мекунем и мега ҳичи намега. Так медроем любой намуди байда мемонем.